салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали омӯзиши бизнеси ман. Бародаро, боз як бор дига шуморо мегӯм ки чизе ки ман шуморо ваъда кардастам, яъне чизе ки ман шумода бизнесе ки пешниҳод кардастам, ин шумода конкурс нестай ки бои битем бародаро. И бизнесай бародаро. Ман шумода предлагат мекунам ки оптимум нарх бихарен ва бизнеси хитона пеш барен. Яъне дар ин кор риск нестай. Рискш кама. Яъне чихеле ки шумо конкурс билет мегирен ки билеттон мебироя, и вай чиз нестай бародаро. Конкурса ба бизнеси ки красовки шуморо пешниҳод мекунам, ба ин муқоиса накунем бародаро. Иҷода ту билет намехари ки билет бад фикр кунӣ оё билет мебироя ё не. Бародаро, бора ки аймаки харидима, бора тира ҳатман мерасонам ба маконот. Дар ҷои Россия набоши, ма бора ҳатман да ту мерасонам бародаро ва бизнеста пеш мебарӣ. Яъне чӣ кор кард бояд? WhatsApp мада менависем каталог, ма шумода аз ҳамаи модело ма 2-3000 вибур дорам. Нигоҳ кунем бародаро. Nike New Balance сиё сеткаш қати. Фирмаи Reebok натуральный замч қати. Фирмаи New Balance чизаш қати. Замчи свети кабутш. Бародаро, нигоҳ кунем. Ин модело ҳар як чанд свето ҳаста ва бо бисёр моделои зур дорум, яъне вибри калон дорум, оригиналои зур дорум. Шумо дар каталог бинависен дар WhatsApp ман шумода пешниҳод мекунам. нархҳои оптимиш қатӣ, агар ки маъқул боша бародаро бехарен ва любой точки расида бошед, ма шумо да равона мекунам ва бизнесона пеш барен. Бародаро, бо як бор дига мегӯям ки ин шумо да конкурс нестай ки масалан фикр кунӣ ки оё билет мебироя, немебироя. Бора хариди, ҳатман бора ман ба ту мерасонам. Ягон фикр накунед.